акобир қаҳрамони барномаи мо 26 сол дорад. мегӯяд ки 6 сол қабл бо гирифтани холҳои баланд ба яке аз коллеҷҳои шаҳри Душанбе дохил шуд, вале маҳз набудани шароити таҳсил барои нафарони дорои имконияти маҳдуд дар ин муассисаи таълимӣ ӯро ихроҷ карданд. хориҷ карданд бе ҳичи. танҳо акобир нест ки бо ин мушкилӣ дучор шуда бошад. садҳо нафар дорои имконияти маҳдуди ҷисмонӣ ба масъалаҳое рӯбарӯ мешаванд ки ислоҳи он дар дасти атрофиёни худи онҳост. дар паёми охирин президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи майбон ва ғамхории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи майбон ва роҳҳои беҳтар кардани ҳаёти иҷтимоии онҳо пурра ва ҳаматарафа нишон дода шуда ва баробар ин дарк ва эҳсос намудани имрӯзаи ҷомеаи шаҳрвандии мо барои беҳтар кардани ҳаёти мардуми маъюб саҳми бениҳоят асосиро боздиданаш лозим аст. бинобар ҳамин моро зарур аст ки дар вақти муносибат кардан ба кӯдакони маъюб ва ҷавонони маъюб бояд хусусиятҳои психологии онҳоро ба назари эътибор гирем, зеро маъюбон ва дилу диддаи онҳоро дарк кардани ҳар як нафар ин пеш аз ҳама ғамхории иҷтимоӣ ва ғамхории инсондӯстона нисбати маъюбон ба шумор меравад. рушди шаҳрсозӣ ва бунёди иншооти гуногунтаинот то куҷо ба чунин афрод қобили қабул аст? дарки вазъ метавонад хулосабарорӣ кунад. фармоишгарон ва сохтмончон дар ин маврид дар самти фароҳам овардани шароитҳои муфид барои маъюбон корҳои муайяне ба сомон расонданд, вале мутаассифона камбудиҳои назаррас дар ин самт дида мешаванд. ин пеш аз ҳама риоя нагардидани ҳамон нишебии пандусо, нишебии гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва дар баъзе майдонҳои шаҳри Душанбе ва дигар шаҳру ноҳияҳо риоя нагардидани нишебӣ ҳангоми ҳаракат бо аробочаҳо мушоҳида карда мешаванд. аз андаке баландӣ агар ба дилхоҳ самти пойтахти азизамон шаҳри Душанбе назар афканем, бо ҳамаи таровату зебоии Душанбе пойтахти Тоҷикистон ба майдони сохтмону бунёдкорӣ дар назарҳо ҷилва мекунад ва ё аз поин ба боло дида дӯзем, ба истилоҳи мардум тоқӣ аз сарамон меафтад, зеро дар кӯчаву хиёбонҳои шаҳрамон чунон иншооти сохташавандаи баландошона зиёд аст ки фавқулода беназир. ин барои ҳама ҷолибу бароҳат аст, аммо то куҷо ба ҳамаи қишрҳои ҷомеа дастрас аст. бояд мақомоти дахлдор аз ҷумла вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳру ноҳияҳо, вилоятҳо низ барои амалишавии ин ҳадафи стратегӣ чораҳои мушаххас бояд андешанд. ҳама ин дар нақши чорабиноҳо оиду амалишавии стратегияи рушди соҳаи сохтмон барои давраи то соли 2030 оварда шуданд. индикаторҳои мушаххас ва мақсаднок дар ин чорабиноҳо оварда шуданд ва бояд онҳо ҳатман иҷро карда шаванд. маъюб вақте ки ба назди троллейбус мебиёд ва ба назди автобус меояд, имконияти ба ӯ баромадан надорад. мо бояд имкон пайдо кунем ки роҳи чӣ гуна ворид шудани ҳамин маъюб ба троллейбусро дарк кунем. ё ин ки масалан шумо бисёр маъюбоне ҳастанд ки бо аробаҳои маъюбии худ ҳаракат мекунанд. масалан бисёр хонаҳои баландошонае ки имрӯз мавриди истифода қарор доранд, ба роҳҳои баромадани аробачаи ҳамин кӯдакони маъюб ё шахсони маъюб пурра ва ҳамтарафа ба назари эътибор гирифта нашудааст. мо бояд онро ба назари эътибор гирем ва баробари он пурра ва ҳаматарафа биноҳое ки
آماده بشد، بناهایی که آماده بشد آنها را به حیات امروزی مهیبان تیار کنیم. як масъалае ки имрӯз кулли ҷомеа ва бахусус маъюбонро нигарон кардааст, ин дар сохтмонҳо ба инобат нагирифтани ҳаракат ва зисту зиндагонии нафарони маъюб мебошад ва агар ҳам бошад он мувофиқ нест. ҳамаи меъёри қоидаҳои сохтмонӣ, ҳуҷҷатҳои меъёрии техникӣ ва санъатҳои меъёрии соҳаи шаҳрсозӣ, меъморӣ ва сохтмон ба инобат гирифтани таҷрибаи пешқадами давлатҳои хориҷа таҳия карда мешаванд. аз ин лиҳоз нишебии пандусҳо чунин қабул карда на кам аз 8% дар ҳамаи мамлакат, на кам аз 8%. 7% бошад бо беҳтар, 5% бошад бо беҳтар, умуман нишебе надошта бошад боз беҳтар. лекин як ҳамон мизон яъне ки вай 8%. хизматрасони нақлиётӣ бошад, бояд сатҳи майдончаҳои истгоҳҳо баробари даромадгоҳи воситаҳои нақлиёт, яъне ки троллейбусу автобусҳо бошанд, ки шахсони маъюб бо курсиаравоча ягон бемонеа ба ҳамон дохили воситаҳои нақлиёт ворид шаванд. ва дар ин мавард бояд қайд намуд ки бо ибтикори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ воситаҳои нақлиёти ҳозирзамон харидорӣ карда шуданд. ҳоло онҳо ба мардуми Душанбе хизмат мерасонанд ва дар онҷо дар ин воситаҳои нақлиёт ҷойҳои махсус барои маъюбон пешбинӣ шудаанд. акнун як вазифа мондааст ки ҳамон сатҳи майдончаҳои истгоҳҳои нақлиётӣ бояд бо ҳамон даромадгоҳи воситаҳои нақлиётӣ баробар бошанд. коршиносон иброз медоранд ки барои ворид шудан ба конвенсияи созмони милали муттаҳид оид ба ҳуқуқи маъюбон ҳуҷҷатҳои лозимӣ ба имзо расонида шуда буд. дар ин радиф оид ба корҳои зиёде аз тарафи мақомоти дахлдор, аз ҷумла кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардад. бо ин мақсад дар соҳаи сохтмону меъморӣ ва шаҳрсозӣ дастрасии бино ва иншоот барои маъюбон ва гурӯҳи камҳаракати аҳолӣ амал менамояд ва дигар санадҳои меъморӣ ва ҳуқуқие ки ҳуқуқи маъюбонро ҳифз менамояд мавриди амал ҳангоми лоиҳакашии бино ва иншоотҳо дода мешавад. 27 апрели соли 2022 таҳти рақами 330 стратегияи рушди соҳаи сохтмон барои давраи то соли 2030 тасдиқ гардид ва ҳоло мавриди амал қарор дорад. мақомотҳои дахлдор оиди амалишавии ин стратегия чораҳои зарурӣ меандешанд. дар банди 28 стратегияи мазкур оид ба фароҳам овардани муҳити дастрас ё ин ки шароити муносиб барои маъюбон ва гурӯҳи камҳаракати аҳолӣ чораҳои мушаххас муайян карда шудаанд ва он амалҳое ки барои маъюбон озодона ҳаракат намудан, дастрасӣ ба хизматрасониҳо ва ғайра дар он ҷо мушаххасан нишон дода шудаанд. кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди Кумитаи Ҷумҳурии Тоҷикистон соли гузашта ду ҳуҷҷати тавсиявӣ таҳия намуда мавриди амал қарор дод. ин ҳам бошад мониторинги бино ва иншоот барои дастрасии маъюбон ба хизматрасониҳо ва шиносномакунии ҳамаи биноҳои мавҷуда барои дастрасӣ ба маъюбон. ва ғайр аз ин طبق نقشه کارهای علمی تحقیقاتی و لایحه‌کشی جزئی کمیته معماری و ساختمان نزد حکومت جمهوری تاجیکستان سال جاری دو توصیه متدی آید به مسئله مذکور تهیه کرده شد و تا آخر سال آن پس از تصدیق مورد عمل قرار داده می‌شوند و این حجت ها یک حجتی باید رویمیزی باشد برای عملی شوی اون مقصدهایی که برای فراهم آوردن شرایط مفید برای معیبان و حفظ حقوق آنها روانه کرده شده است و مقصد از همین تهیه حجت ها، عملی شوی نقشه چاره‌بینی ها، عملی شوی استراتژی ها همین است که
ҳамаи маъйибон ва гурӯҳҳои камҳаракати аҳолӣ бояд худро ҳамчун узви комилҳуқуқӣ ва баробари ҳамин ҷомеаи Тоҷикистон ҳис кунанд. ман бовар дорам ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар асоси хусусиятҳои иҷтимоӣ асос ёфтааст ва дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон низ яъне ҳукумати имрӯзии давлати имрӯзии ҷумҳурии Тоҷикистон асосҳои иҷтимоиро дар бар мегирад. бинобар ҳамин қонунҳое ки мо низ пурра ва ҳаматарафа аз тарафи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ мешавад, бояд хусусиятҳои иҷтимоии давлати имрӯзии моро ба назари эътибор гирад. хароҷоте ки барои сохтани пандусҳо тибқи меъёри қоидаҳои сохтмонӣ агар амалӣ гардад, хароҷоти онҳо аз харҷномаи ҳисоби умумии бино 1-2% ҳамагӣ ташкил мекунад. мумкин аз ин ҳам кам бошад, вобаста аз шароити сохтмон, пасту баландии мавзеъ ва ғайра. лекин минбаъд ҳамин хароҷотҳое ки ҳамон фармоишкар, ҳамон сохтмончӣ барои фароҳам овардани шароити муфид барои маъйибон фароҳам овардааст, яъне ки ташкил кардааст, садкарата бозпас мегардад. имрӯз дар ҷомеа нафарони дорои имкониятҳои маҳдуди ҷисмонӣ бо мову шумо дар як ҳавову фазо нафас мегиранд ва умр ба сар мебаранд. сар аз конститутсия то дигар қонунномаҳои кишвар ба ҳар яке онҳо кафолати зиндагии шоистаро додааст. бо дигар гаштани сатҳу сифати зиндагӣ ва рушди ҳамарӯзаи ҳаёт, вазъи зисту зиндагии онҳо дар ин биноҳои осмонбасар боиси қаноатмандиашон мегардад ё на?